ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони канданавотон зиндаву сарбуланду хонобод бошед. имрӯз як мавасаи қанди ман зодуру дорад. ики аст и санҷари қанди бобош. санҷарҷон, худо нигаҳбон бошад, 19 солагии тараб, мавлуди тараб табрику таҳният кардан ҳастам ва аз аллоҳи меҳрубон даст боло кардан хоста ҳастаму дуо кардан ҳастам ки аллоҳи меҳрубон ба шумо санҷарҷон умри дароз, тани саҳат, мағзи солим, хушиҳои зиндагиро насиб рӯзӣ гардонад. аллоҳи меҳрубон доимо зодруса дар ҳалқаи ёрону бародарону фарзандои падару модар аллоҳи меҳрубон ҷашн бигириву хушиҳои зиндагита насибу рӯзӣ гардонад. чӣ муроду мақсаду орзу дорем ва он муроду мақсаду орзу ине ки бираси санҷарҷони мавасаи қанди бобош зиндаву сарбуланду хонобод бошед.